دانستنی‌های عجیب. андозаи болҳои уқоб ба 2.4 метр ва дарозии баданаш то 88 сантиметр мерасад. уқобҳо дар фазо бо суръати 190 то 240 километр дар як соат парвоз мекунанд. агар парранда як тӯъмаи эҳтимолиро бинад, ҳангоми ба самташ сай кардан метавонад то 320 километр дар як соат суръати парвозро тезонад. баландии парвози уқобҳо аз замин то 7-9 километр аст. на ҳар як ҳавопаймо метавонад ба чунин баландӣ барояд. ба шарофати сохти махсуси болҳо, уқобҳо тавонистаанд ҳатто ҳангоми тундбод ором парвоз кунанд. ибораи чашми уқоб низ аз ҳамин сабаб пайдо шудааст, ки уқобҳо ҷунбидани хурдтарин ҳашаротро ҳам аз баландӣ мебинанд. харгӯшро аз 3 километр дурӣ дида метавонанд ва кунҷи биниши периферии онҳо 270 дараҷа аст. уқоб қодир аст, ки бо ду чашмаш тамоман ду самти дигарро мушоҳида кунад. одамизод бошад, танҳо як тарафро дида метавонад. пилки чашми уқобон ду қабат аст, ки яке барои шамол нахӯрдан пӯшида мешавад, дуюм қабат фақат дар ҳоли хобидан. уқобон қодиранд, ки ҳангоми парвоз тӯъмаи ягон паррандаи дигарро рабоянд ё худи паррандаи хурдтарро сайд кунанд. уқоби модина назар ба наринааш хеле бузургтар мешавад. баъзан уқоби нарина барои тухмро зер кардан ба модинааш ёрӣ медиҳад, яъне ба ҷои ӯ нишаста меистад. барои бехатарии чӯҷаҳояшон уқобон дар қуллаҳои хеле баланд лона мегузоранд. сол то сол он лонаро калонтар мекунанд. барои ҳамин ҳам лонаи уқобон калонтарин лонаи парранда ҳисобида мешавад. уқобон ҷуфти худро як бор ва барои то охири умр интихоб мекунанд. олимон ҷуфти уқоберо омӯхта буданд, ки ҳамроҳ 35 сол зиндагӣ карданд. уқоббачаҳо баъди 3 моҳагӣ мустақилона сайд карданро оғоз мекунанд. пурра ба воя расидани чӯҷа бошад 4-5 сол вақт мехоҳад. агар дар лона 2 адад чӯҷа бошад, давоми 2 моҳи аввал ҳарду кӯшиш мекунанд, ки аз яке халос шаванд. баъдтар агар ҳарду зинда монанд, ҳамроҳ калон мешаванд. дар нишони давлатии бисёр кишварҳои дунё расми уқоб тасвир шудааст, ки рамзи матонату нерӯ мебошад. устухони уқоб аз қанотҳояш сабуктар аст. баъзан фурсатҳое ҳам мушоҳида шудааст, ки уқоб барраи оҳуро бемалол бардошта парвоз кардааст.